алейкум дӯстони азиз, ҳозир назарин саломатӣ хуб духтарои пекора бинен фасониша мана ҳамаи намудош омадагиай ҳами рангора ҳами гилора бисёриё пурсида буданд. Ина омадагиай духтаро аксия кати 400 сомон. Марҳамат касе дар корай скриншот карда равон кунен, мо дар шумода доставка мекунем. Ина хоҳарои азиз, оҳиста оҳиста ма видео мекунем ки ба ҳазур гулоша тамошо кунен, сурат наген илтимос мана аз рӯи ами скриншот кунед равон кунед кадомеш ки шумода маҳқул мешава. ира бинен инаи рангам бад аҷоибот фасонай диден духтаро чихе ранги хушрӯвай мана бисёриё мепурсанд ами ранга. Ина ҳастай ина талха барг омадагиай бад кабуд ҳамаи рангош хадавояй бовар мекунен. ира бинен ишаишда хушрӯвай ишаишда кадом ранге ки дар корайтона шумо ё кадом гул шумо фақат ами скриншот кунед равон кунед мо шумода доставка мекунем. мана ира бинен мулоими хушрӯвай ино пеш қимат буданд ҳози аксакати ин нархан духтаро аз ҳамин фурсат истифода бурда ҳатман дархост кунед. шабин мана иноша бинен инаи гилоям гилои новинка мана ина сиёҳ касе сиёҳ мепурсед марҳамат сиёҳаш ҳам ҳастай омадагиай баданаи цветам цвети хадавои хушрӯ хулас ҳамаи гилош хушрӯванд. инаи гилора интизор буданд бисёриё ина омадай диден духтаро кадом рангаш дар корай ҳаст мана чанд ранг ай ҳами гил чанд ранг омадагиай бинен охи чихи гилакои рангакои фасон омадагиай хулас аҷоибот рангу аҷоибот гило. хулас духтаракои азиз кадомеш ки дар кор мешава скриншот карда равон кунен доставщик шумода доставка мекунад. доставкаи мо духтарай ба ҳазур интихоб кунед бурда расона.